Ассалому алайкум, апа-бухорони азиз, ман Умарова Фарзона, золотой директор компании Феберлик мебошам. 2 сол пеш аз ҳама пул пурсида мегаштам. Як сум титон гуфта ҳисоби ки фарзандам бемор буд. имрӯз шукронаи Аллоҳ мекунам ки худованди меҳрубон ҳами ризқҳои ба ман расонд. агар хоҳед ки соҳиби маоши худ гардед, пас ба ман нависед, ҳамроҳкор мекунем. кори мо сабрро талаб мекунад, ҳамчунин ҳаракатро нест. ҳаракат ки гардед, иншоаллоҳ соҳиби маоши баланд мегардед. аз пулҳои Фаберлик ман ба худам iPhone 13 Pro Max харидам. шумо низ метавонед орзуи худро амалӣ гардонед. این فارسانه Умарова. ҳар 3 ҳафта, яъне дар як каталог ман 54,000 рубли русӣ, яъне 8,000 сомони тоҷикӣ маош мегирам. кор ягон ҷои дурӯғаш нест. аписайдаҷон ки тонистан наставники азизам, ману шумо низ метавонем. биёед ҳамроҳ кор мекунем ва ба пеш ҳаракат карда маошҳои калон мегирем. тамошобинони азиз, раҳмат барои диққататон. хонаводу сарбаланд бошед. тамошобино, субҳи Москов дар рӯзи якшанбе барфа нигоҳ кунед. ман аз сарзамини офтобӣ омадам иҷада барф. зиндагии ино скучния, дар назар мебинем. ҳама хобанд, хадное дорам. ман чӣ нақша дорам? ман нақша дорам ки ҳозир амин каята чизош да дастам буда, шаҳноза якта чизо ёрати ма бояд максимально тез дар хона равам. инавҷа корҳои мо беҳад бисёра, духтаракҳое ки мехоҳем қати мо дар интернет магазини тозон кор кунем, рақамҳои мада бинависем, ма шуморо мефаҳмонам. кори мо беҳад осонай, ҳамагӣ як бор харид мекунем ва соҳиби тӯҳфаҳо мешавем. як бор харид қати, мисол 10 бор шумо харид намекунед, ай чӣ намеғалте, ай зиноҳо намеғалте, дилхоҳ вақт кортона давомития. хулоса очень выгодное предложение, да? гармай газ мондагиан ё гарм штистиам бо букшем газошу начфелай ё хнук меходиан газ ҷирон мекадиан. ма ай гармира мурдистам хосаҷада суп буд, саҳар қади лимон чой кадем. шаги проблемаи анами аккумулятори хушрӯе ки дилафрӯзаи конкурси Евросоюз бурида буд, таксида ма гумш кардам. ана бо ира харидам, инқадар хуб нест, заряд хушрӯ намегира. ана тамошобино, хунуки шамо, шапкама сумка гирим харияд, шапкама оварда будум. ярз пеша гифтум ози ҳамҷа хунука бима шапкама барма. ана хатоги ҳам какадм ки ма жемпир нагирифтам, ягон чизи ғавс айбулои майкап. ака душанбе да уже курткаам гармай. мисол ягон чизи лёгки, ветровкаам, хали чизо нормальне, куртка уже гармай, да? мака бо куртка хаси ҷа хунук. хай мерем ози мо ай митиши тарафи нахабина чизои шаҳнозабону ратием. идаф ма вақт надорум ба ҳазур бестим выходное чизошу натием. ама дай пай кор бори хумон шавем.
точкаи пишако буда иҷа. Омадам Шаҳнозаро як хабар гирам. Вай омадагим гуфта буданд ки одамое ки зиндагии маро беҳтар айма медонанд нависта буданд ки дар хонаи Шаҳноза истодӣ барое ки пул метиҳада. Хотя ман ягон сум нагирифта будам ай Шаҳноза. Ман худам омада будам, худам ба кори худам рафта будам. Ана омадам ки ай Шаҳноза ягон сум бигирам. Гапи мо дар замин намонд. Пурсем кани Шаҳноза мо дар ягон сум метиҳа ё не. Барф бурдиста барф бо и гармай хеле мегана сари бачаҳо мехезам дар хона дарган хос берин гарма -2 мегум минус гарма минус барои яха -2 гуфтам ёда гарм будай -2 дар душанбе боша ҳаво имрӯз боронӣ будай майли хунук бо шамол набоша ҳам хунук ҳам барфи майда майда ҳам шамол лифтшон кор намекунад чи раисаи 5 этаж то мефроя тараққас шид ассалому алейкум Шаҳноза пул метиҳа барои омаду худа Шаҳнозара пул метиҳа конечно, метиҳа. Видео фиристем? Батучкой ки пиёз 54 рублей чанд меша батучки да точно метонем пиёз чӣ қимата чада 54 рублей буда пиёз дӯстони азиз у нас ташкилии гуфтиёрсо мехӯрем мо суҳбат мекунем ман бояд бо обратно барам чемодани ма дар ҳамин ҷай вай дафъа чемодани ма дар ҳамин ҷа монда будам обратно мегирем чемодон мерам акам пичко серияи 2 манту антро мехӯрем баъд меравем тамошобинои рӯзи ташкилӣ дар обратно хона омадем бо иҷода оши тоҷикӣ дар таваққи чӯбӣ тамошобино соат 1 шавай мо беременная дорем ей захотелось абрикосов бо именно в сиропе бо хайрат ки точкаша медонистед як ҷо буда рафтем гирифтем хай надидем вай ака долгожданная беременность намешавад ки нахаремша барои ҳамин ҳозир операция и мекуна ҳозир абрикосора агар то соати 3 шабо ягон идея дигар дар калаш назана ягон чи дигар малина в соке ягон мороженое в глазури так что нам хеле